ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯз навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашдом мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар омхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранбарда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯз навор аст квартираи тайёр аз территорияи Душанбе бо нархи 150 000 сомон, ҳаст хонаи фурӯшӣ аз территорияи Восӣ, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Исо, шаҳри Бухтар, Кӯлоб ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон. ҳам хонаи заминӣ, ҳам квартира, ҳам замин ва хонаи қимат арзон, ҳархела хона аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ки равон кардан срочна. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 134 сомону 50 дирам. навори имрӯза насар мекунем. маромад рафтед то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки бо Тоҷикистон зуд бор равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи хуба ки борои шуморо аз территорияи Москва ва Московский област қабул мекунанд ба сатҳи Душанбе, Ваҳдат, Исор, Ёвон, Турсунзода, Варзо бурда мерасонанд. инчунин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлонда ки территорияи Кӯлоб, Данғара, Восеи, Фархор, Панҷ, Калхозобод, территорияи Уялӣ, Хӯросон, шаҳри Бухтар, Вахш обшим оварда мерасонанд. 1.5 компания аст ки ба территорияи Хатлона ҳамаи гӯшош бурда мерасонанд. компанияи боварӣ, компания чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо соқ саломат бурда мерасонанд. грузоперевозка инчунин мошинаи майдаам доранд ки мошинаи майда кати бори шуморо рафта аз ҳамун ҷои кор, аз ҳамун ҷои хонатон худашон қабул мекунанд. хоб се та рақама, ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар седа имо, WhatsApp доранд. маромад метавонед ботон роӣ кард. агар ягон маълумотро хоҳед фаҳмидан, ҳамин рақамота занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. маромад тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Меҳнатобуд 3 пеши насоси 26 да. ҷои беҳтарин, об свет мушкилӣ надорад. ноҳияи Хӯросон, деҳаи Меҳнатобуд 3 ва пеши насоси 26 да. 24 сотих замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. хонаҳои калон бо об свет таъмин аст. пазитани ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. якта веранти дароз, якта кухнӣ, даврӯзаи 8 дарозиш 8 ва баландиш 2.40 аст ки хоб даврӯзаи нав часпондагӣ аст. адена ва падвали калон, ҳавзи оби калон, ошхона 6x4, навеси 6x5, оғулхона 16x6, дуэтажа оғулхона ва алафхона, боз ҷои мурғхона масалсонази ва дигар чизо. обшим ҳамаш адели кардагӣ ҳастай. ҷои оғулхонаи зимистона ва тобистона ҳамин хеле чизоам ҳастай. об ва свечам ҳам тобистон, ҳам зимистона ҳастай. ва инчунин дарахтони мевадиҳанда тамоми намудуш ҳастай. калон ки ҳар сол дарахти мевадиҳанда метиҳад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% ва пеши хона хали латтокҳои фасон кардагӣ. латтокҳош худаш қариб 10 000 сомон, ки иша ҳисоб кардагӣ нестай. чойлуби ангур рӯи ҳавлии навес ва бетон ҳамаш қоидавӣ. хона мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мешавад, ё ки ба ягон хона ки дар агар территорияи Россия бошад алиш мешавад. территорияи Москва дигар ҷой варайту хона пешо кунед, яъне ки ба хона дар территорияи Россия алиш мешавад ва сумкати нархи 450 000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва Россия маромад тамос гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Чоргултепа, заправкаи Ориё, дӯстони азиз, пеши заправкаи Фирӯз Ориё, пеши бозори Навда, якум хона пеши магазино, ҷои беҳтарин. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Чоргултепа, заправкаи Ориё, Фирӯз, пеши бозори Нав, якум хона, яъне ки лаби роб пеши ҷои беҳтарин, пеши магазино да. хонаи дуошона. ҳамагӣ 4 сотих замин масоҳат дорад ки обшим 9 дар хона дорад ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. ремонтҳои замонави аст. хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. аз ҷиҳат палисос, кондитсионер, печкаҳои гармдиҳӣ, газ, стиральни машина, яъне ки стиралика, сета ва спални гарнитур сетаги аст. устол, микроволновка, холодильник ва посудаҳо ва дигар чош қатиш меистанд. чизе ки ман номбар кард ҳамаш қатиш аст ва ҳамаш бо ҳамин нархе ки ҳисоб кардагианд. хоб нархи хона мегӯяд срочна 450 000 сомон аст. бо муомила мешавад ё ки ба ягон квартира аз Душанбе бошад алиш мешавад. хона бениҳоят кушод, калидор ошхона баня ва 9 дар хона.
ҳамин чизе ки ман нобар кардам кондитсионер мақсад ки ҳамаи чиzo стали машина ҳамин кухни гарнитур ҳамаш қатиш маистад 450 сом бо камтар муомила мешавад ва дӯстон азиз хона ремонти беҳтар ду хона ду ошона хонасаи ки ду этажа. хоб рақамҳо шуда рақамҳои 24 соата кор мекунад промои соҳибшона метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумот гиред дӯстон азиз срочнаи марамат. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бари Корвонда. доми ду ошонаи нав ҳастае ки квартираи мо якхонага дар якум ошона қарор дорад. тақрибан мегӯяд ай 20 мегӯяд то 25 квадрата мегӯяд ки аниқша мегӯяд намедонем яъне ки то 25 квадрата якхонага дӯстон азиз барои зиндагӣ омода ва тайёра. обсешона ги пеши корвон мактаб масҷид ҳама чизо дар наздикииш. квартира мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. инчунин ҳуҷҷатошам 100% мегӯяд ҳуҷҷат дорад. доми ду ошонаи нав домои хеле мақсад ки навозамонавии ду ошона аст бародарон 150 000 сомон аст бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон айсоиб мақсад ай тоҷикистон дуюмаш рақамҳои россия ки ватсап доранд. метавонед занг занед маълумотои пурраша аз худашон гирен аз пеши корвон якхонага квартира бо нархи 150 муомила дорад. ва дӯстон азиз ногуфта намонад ки шумо дам агар хали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои замини холӣ мошин чи маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад метавонед сурат маълумотро дар мо роё кунед мо реклама мекунем. ҳамин силкаи навори моро дар ватсап имо дар мақсад ки дӯстои худтон подлисаж кунед ва дӯстон азиз аз куҷое ки ба шумо хона замин ки лозим бошад дар таги видео нависед мо дар видеои оянда аз фурӯшонро ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бекзора ки пересечения граница аз территорияи Москва Московская област территорияи Садовод МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинаша мошинаи комфортна люксаи дурнӯш кондитсионер вайфай ҳамин чизо қоидавӣ дорад. акай бекзор таҷрибаи 10 солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд навъи мошин доранд ки мошиношон худтон интихоб мекунед ва ҳар рӯз рейс доранд. ин хеле мошинае ки дурнӯшон люксае ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо ватсап доранд. кадоми дар ки мақсад ки пересечения граница қазоқистон ки лозим бошад ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. марамат ягон саволи иловагӣ бошад дар ҳамин рақамҳо шумо муроҷиат кунед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон срочна фурӯхта мешавад ки қарор дорад дар ноҳияи Восед дар қишлоқи нон ҷимас. ҳамин хел маълумото агар мо хато фаҳмода бошем бо занг занед ай соҳибшо пурсед ҳамин хел маълумотша соҳибаш навистаем. ноҳияи Восед қишлоқи нон ҷимас 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки тақрибан 3 дар хона бо калидорушкати пеш хона навес обсвет дарахти мевадиҳанда. хоб дӯстон азиз хона свет обуш мегӯяд ҳамаш ҳастай ва мактаб қарибиш дае лаби роҳи главни дае. хона мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои вавилон дастии тоҷикистон дуюмаш рақамҳои россия имо ватсап дорад. 9 сотиқ замин 3 дар хона обсвет мактаб қарибиш да раҳи главни дае. дӯстон азиз ҷои беҳтарина мегӯяд гирдванаш маҳкам. хоб 140 мега бо агар харидори аниқ боша мега муомила мекунед. суратҳои дуруни хона нест, лекин хона тайёра барои зиндагӣ кардан омода медоред, фақат зиндагӣ мекунед аз ноҳияи Восед. марамат шахсоне ки мехаред марамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. хоб 112 микрорайон аст Алишер Навоид дӯстон азиз. ҷои беҳтарина мегӯяд срочна шаҳри Душанбе ноҳияи Сино 112 микрорайон Алишер Навоида. духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад 42 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дорад. хона бо баъзе чизош фурӯхта мешавад. хона хай беҳтари имочаб хай нормале барои зиндагитон мешавад ва ҷош мега хубае. квартира дӯстон азиз срочна мегӯяд бо нархи 430 000 сомонӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. бо ҳамин агар харидор бошад савдо дорад. 430 000 сомонӣ аст. агар шахсони дар маъқултон бошад ина рақамошон мегафон аст метавонед занг занед маълумотои пурраша аз худашон гирем. ба хотири меҳнатҳои мо як лайкира занед фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва имконият бошад силкаша подлисаж кунед.
мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи хушманзар гуфтага аст Соҳибош. Шаҳри Ҳисор деҳаи хушманзар. 6 сотиқ замин масъулат дорад ки дудар хона кардагӣ аст. Дӯстон азиз ки хонаҳош хай ремонт ранг бол кардагӣ аст. Мақсад ки бо бадилтон хоин мекунехтон. Хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. Дигар маълумотро додагӣ нест. Хонаи навсохт 150 000 сомон дар шаҳри Ҳисор деҳаи хушманзар. ба кадоми шумо ки маъқул аст ягон маълумотро хоҳен агар фаҳмида шумо занг занед, ҳамаша ба шумо соҳибаш фаҳмонда метиҳад. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чи аппарат, асбоб, чизе ки барои запчаст, чизе ки набошад барои реклама кардан, метавонед сурат маълумотро рекунед, мо фурӯшта мегузорем. Лайка фаромӯш накунед, ба хотири меҳнатҳои мо гузоред дӯстон азиз, ва навора то охираш тамошо кунед, илтимос подлисаш кунед. ҳафтум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки аз шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дӯстон азиз, пеши мактаби 12, яъне ки центри шаҳр дар ҷои беҳтарин. Духонага квартира аст ки дар 8 ошина қарор дорад. 36 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. Квартира шаҳри Бухта, тезда пеши мактаби 12, лаби роҳ, ҳама шароитош муҳайё, доми 8 ошина мегӯяд. Дӯстон азиз, дар 8-умаш қарор дорад. Евролюкс мегӯяд, ҳамаш ремонт кардагӣ аст, ҳамаш қоидавӣ. 36 квадрат, дуруша хай десен чихелай. Хоб нархаш 249 000 сомонӣ аст, бо савдо дорад. илтимос мегӯяд одамони коргаре мегӯяд беҳуда нороҳат накунед. Шахсони агар маъқул бошад метавонанд занг занад. Доми 9 аст, бо маълумоти пурраша мегирем. Рақамошон вавилон. ва аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст дар таи комментария мо нависем. мо агар ёфтем дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, дар дараи маърифатӣ гуфтага аст, пеши Ориентир бильярда. ҳамин хеле маълумото нависте. Ленинский район, ноҳияи Рӯдаки, дар дараи маърифатӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи временковӣ, мақсад ки камтар советский бигӯем, ремонти замонавӣ простой. 3 дар хона 6 сотиқ замин катӣ. нархаш мега 100 тай бо муомила дорад. Дӯстон азиз, маълумотошо пурра гуфтагӣ нест, бо метавонед тариқи телефон худтон гирен. рақамошон мегафон, нархи хона 100 та. метавонед худи худи занг занед, чӣ саволе ки дорен ай соҳибаш гирен. фақат ба хотире ки мо меҳнат мекунем, барои шумо тайёр мекунем, ҳамин лайка гузорем ва навори моро подлисаш кунем. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши бозорчаи Гулистонда. духонага квартира аст ки дар 1 ошина қарор дорад. 49 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои замонавӣ ва доми навда. ҷои беҳтаре мегӯяд соҳибош, бо метавонед маълумотша гирен. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, духонага квартира. нархаш 275 000 сомонӣ аст, бо харидода муомила дорад. 275 та. рақамошо мегафон. кадоми шумо ки маъқул бошад марамат занг занед, маълумоти пурраша гирен. трезаҳои пластикӣ ҳамаш озода ва тоза. метавонед занг занед, маълумотро гирен. дӯстон азиз, чӣ реклама агар дошта бошед, ҳамин хеле метавонед рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Гулбоғ гуфтага аст, болои манзили Сомон, яъне ки мазори Сомонда. ҳаминҷа қарор дошта ноҳияи Гулбоғ аз болотар аз мазори Сомон. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстон азиз ки як дар хонача кардагӣ аст, хонаҳои коробка, яъне ки ремонтш кардагӣ нест, хонаи коробка. хоб хай ҳамин чиёш тайёр аст. хоб аз ҳамин хона мегӯяд то раҳи калони главни мегӯяд тақрибан мегӯяд 600-700 метр мегӯяд роҳ астай. хоб хона шкатур монтаж мегӯяд кардагӣ аст. дӯстон азиз, хоб баршда одамо ҳама зиндагӣ доранд. хоб як хонаи 3 ба 4 мегӯяд ва якта калидору 2 ба 3 мегӯяд, ки харид 2 хона ҳисоб мехӯрад. нархаш мегӯяд 48 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. марамат занг занед. дӯстон азиз, чӣ реклама дорем марамат рӯй кунед. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.